ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. имрӯз мо дар барномаи тафсир дар бораи моддаи якуми сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон бо шумо суҳбат мекунем ва онро маънидод мекунем. Инак моддаи якуми сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад. шакли идораи ҷумҳурии Тоҷикистон президентӣ мебошад. Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам меорад. ҷумҳурии Тоҷикистон ва Тоҷикистон ҳаммаъноянд. давлати соҳибихтиёр гуфта чунин давлатро меноманд ки аз ҷониби як ҳокимияти марказӣ идора карда мешавад ва ин соҳибихтиёрӣ ба тамоми қаламрави он давлат тааллуқ дорад. дар ҳуқуқи байналмилалӣ давлати соҳибихтиёр гуфта нест чунин давлатҳо ба назар гирифта мешаванд ки онҳо аз ягон қудрати беруна ё ки аз ягон давлати дигар вобастагие надоранд ва тамоми сиёсати беруна ва дарунаи худро вобаста ба хоҳиш, ирода ва манфиатҳои аҳолӣ ва ҳукумати худашон ба пеш мебаранд. давлати соҳибихтиёр метавонад ки бе эътирофи давлатҳои дигар вуҷуд дошта бошад ва бо эътирофи давлатҳои дигар низ вуҷуд дошта бошад. давлати демократӣ гуфта чунин давлатро меноманд ки фаъолият ва сохторҳои он ба иродаи халқ, ба ҳуқуқ ва озодиҳои инсон, шаҳрванд, ҷамъият ки аз тарафи умум эътироф шуданд мувофиқат мекунад. худи маънои калимаи демократия яъне ки ҳокимияти халқӣ аст ба маънои онро дорад ки таъин намудани роҳбарон ва аз ҷониби одамоне ки онҳоро идора карда метавонанд тавассути интихоботи одилона ва рақобатнок сурат мегирад. инчунин халқ ягона манбаи қонуният дар давлат мебошад. ва сеюм, ҷамъият худидоракуниро ба манфиати умум ва қонеъ гардонидани манфиатҳои умумӣ ба роҳ мемонад. албатта ки тафсири демократия васеътар аст ва дар ин барномаи кӯтоҳ мо наметавонем онро пурра гап занем. шумо метавонед ки ба адабиётҳо шинос шуда дар бораи демократия чист, кадом давлатро давлати демократӣ меёмад, бо муфассалтар аз дигар манбаъҳо дастрас кунед. дар умум ҳаминро фақат гуфта метавонем ки кӯтоҳ агар гӯем ҳокимияти демократӣ, давлате ҳаст ки халқ идораи асосии ҳокимияти давлатиро ба дӯш дорад ва воситаи шахсоне ки интихоб мекунад ё ин ки бевосита дар идоракунии давлат саҳми худро мегузорад. давлати ҳуқуқбунёд гуфта чунин давлатро меноманд ки дар он волояти қонун таъмин карда шудааст. яъне ки тамоми фаъолияти сохторҳои давлат, тамоми фаъолияти худи давлат ба таъмин кардани ҳифзи ҳуқуқи шаҳрванд, шаъну шараф, ҳуқуқҳои инсон нигаронида шудааст. ба қонунҳои устувор ё ки қарорҳои судӣ итоат мекунанд ва фаъолияти мақомотҳои олии ҳамин давлат вобаста ба қарорҳои қабул карда шудаи қонунӣ рост бояд биёяд. хусусиятҳои давлати ҳуқуқбунёд он аст ки принсипи риоя кардани қонун аз ҷониби ҳамаи мақомотҳои давлатӣ бояд сурат гирад. давлати дунявӣ чунин давлатро меноманд ки дар он дин аз ҳокимияти давлатӣ ҷудо буда тамоми соҳаҳои фаъолияти иҷтимоӣ, сиёсӣ, дарунӣ ва берунии давлат аз дин вобастагӣ надоранд ва дар асоси муносибатҳои шаҳрвандӣ танзим карда мешаванд ва қарорҳои мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ бояд ки ягон асосҳои динӣ надошта бошанд. вақте ки мегӯянд ки Тоҷикистон давлати унитарӣ аст, яъне ки давлати ягона аст, ин маънои онро дорад ки ҳарчанде ки ягон қисмҳои Тоҷикистон мухторияти худро дошта бошанд, ягон аз аломатҳои соҳибихтиёриро низ дошта бошанд, онҳо бевосита ва сахт вобастагӣ аз маркази ҷумҳурӣ доранд, аз ҳокимияти марказӣ доранд. шакли идораи ҷумҳурии Тоҷикистон президентӣ мебошад. яъне маънои онро дорад ки президент ҳам сарвари ҳокимият аст ва ҳам сарвари давлат мебошад. албатта ки сохти давлатдорӣ метавонад ҳам президентӣ шавад, метавонад парламентӣ шавад, метавонад монархӣ шавад ва омехта низ метавонад шавад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон
сохти идоракуни давлат президенти аст, яъне ки сардори давлат президент ҳисоб мешавад ва сардори ҳокимияти марказӣ низ президент эълон мешавад. давлати иҷтимоӣ чунин давлате ба ҳисоб гирифта мешавад ки тамоми фаъолияти он, сиёсати он ба аз нав тақсимкунии неъматҳои моддӣ, неъматҳои зеҳнӣ ки мувофиқи принсипҳои адолати иҷтимоӣ ба хотири моил шудан, дастрас шудан, расидан ба меъёрҳои шоистаи зисти ҳар як шаҳрванд нигаронида шудааст. барои беҳдошти зиндагии ҳар як шаҳрванд, бартараф кардани фарқиятҳои иҷтимоӣ байни камбағалону бойҳо, инчунин кӯмак ба ниёзмандон равона карда шудааст. яъне ки давлати иҷтимоӣ давлате аст ки фаъолияти худ барои беҳдошти зиндагии аҳолӣ равона кардааст. ва қисмати охирони моддаи якуми сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи он мегӯяд ки тоҷикистон ва номи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамонанданд. инро фикр мекунам ки ҷои тафсир ҳам нест, яъне маънои онро дорад ки вақте ки мо тоҷикистон мегӯем дар назар дорем ҷумҳурии тоҷикистон, вақте ки ҷумҳурии тоҷикистон мегӯем дар назар дорем тоҷикистон. яъне ки шумо метавонед ки дар аризаҳо ё ки дар муроҷиатҳои худ ба ягон шахсони дорои ҳокимияти давлатӣ на фақат ҷумҳурии тоҷикистон гуфта нависед, мисол ба прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон метавонед оддитарин нависед ки ба прокурори генералии тоҷикистон, чунки чӣ тоҷикистон ва чӣ ҷумҳурии тоҷикистон ҳам маъно мебошанд. ташаккур ба диққататон дӯстони гиромӣ. ба канали мо обуна шавед. савол дошта бошед, марҳамат саволҳои худро зери ин навор ба мо фиристонед. ба рақамҳое ки дар инҷо мебинед шумо метавонед ба мо ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ дар тамос бошед. савол, пешниҳодҳои худро ба мо расонед.